футбол мисли силсилафилм аст. дар он ҳодисаҳои аҷиб рух медиҳанд. футболбозон аз касе дилмонда мешаванд, барои касе хурсанд мегарданд ва ин бозӣ барояшон на танҳо бохту ғалаба, инчунин ору номус аст. лаҳзае мешавад ки ягон футболбоз аз касе хафа мегардаду мехоҳад қасдашро гирад. дар баъзе ҳолатҳо қасдгирӣ ин задани гол ба дарвозаи ҳамон рақиб аст. дар ҳолатҳои дигар бошад қасдгирӣ ба амалҳои дағал ва ноҷот табдил мегардад. салом дӯстон, умедворам сиҳату саломат ҳастед. дар барномаи имрӯза канали футболбародарон ҳолатҳои қасдгириро дар футбол пешкаши шумо мегардонад. қабл аз оғоз се нафаре ки аввалин шуда ба саволи гузаштаи мо ҷавоби дуруст доданд, табрик мегӯям. Ино Эраҷи Олимхон, Қумандон Соҳиб ва Маҳмудҷон Ибрагимов мебошанд. саволи имрӯзаи мо чунин аст: дар кадом бозӣ ва кадом сол Зинедин Зидан мотиватсияро бо сар задааст? Танҳо ҷавобҳои пурра ба назар гирифта мешаванд. шумо варзишро дӯст медориду мехоҳед ки тамошои рақобатҳову бозиҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед? ин тавр бошад метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз як икс истифода кунед. инҷо ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод карда мешаванд. агар шумо то он регистратсия накарда бошед, пас баръакс ба шумо хушхабар дорам. ҳангоми регистратсия агар дар ҷои промокод калимаи ташвиқро истифода кунед, пас ба шумо то 1140 сомонӣ бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментария. рақобат зидди Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд дар соли 2019 барои Ди Мария имтиҳони хело мушкил буд. на танҳо рақибон, балки тамоми мухлисон дар майдон зидди ӯ буданд. ҳар вақте ки Анхел ба тӯб мерасид, мухлисон норозигӣ карда ҳуштак мекашиданд, аммо Ди Мария ором буд. Эшли Янг ӯро дағалона зад, аммо Ди Мария ҳеҷ чиз нагуфт. онҷо ӯ хело сахт ба оҳан зад. ӯ ҳатто ба мухлисон аҳамият намедод. вақте ба ӯ шишаи пиваро партофтанд, Анхел гӯё нишон дод ки онро нӯшида истодааст. Ди Мария ба ҳама ин қаҳру ғазаб хело дуруст ҷавоб дод. ӯ ду партофти головар дод ва ба дастааш дар меҳмонӣ ғалаба овард. шумо танҳо бубинед ки ӯ аз азизҳо ва инчунин аз оне ки ба мухлисони МЮ ҷавоб дод, чӣ гуна хурсанд аст. ана Неймар бошад ба ғазаби дигарон бо стили худ ҷавоб мегӯяд. ҳама медонанд ки ӯро бисёр ба пояш мезананд ва ҳамин гуна ҷавоб додан барои ӯ вариант нест. ба ҳар ҳол ӯ мисли бисёре аз рақибонаш боқувват намебошад. бинобар ин Неймар аз воситаҳои ба худ хос истифода мебарад. дар бозии ҷоми Фаронса зидди Страсбург Муътаза Земзимӣ дар маркази майдон 3 бор ба пои Неймар зад ва баъдан маълум гардид ки Неймар ҷароҳат бардоштааст, аммо довар ҳеҷ чизро надид. ҳамлагари бразилӣ бо стили худаш ҷавоб гуфт. ӯ ба Земзимӣ нишон дод ки финти тиру камон чист ва хело зебо ба дарвозаи онҳо гол зад. ин охирон амалҳои Неймар дар он бозӣ буданд. чанд сол қабл аз ин Неймар ба ҳамин монанд аз футболбози Валенсия қасди худро ситонид. Антонио хело дағал зидди ҳамлагари бразилӣ бозӣ кард ва дар яке аз лаҳзаҳо хело хатарнок Неймарро ба канори майдон тела дод. ҳамлагар ҳамаи ғазабҳояшро ба намуди финт нишон дод ва аз байни поёҳои Антонио хело зебо тӯбро гузаронд. ҳамаи мо ҳанӯз аз футболи кӯчагӣ медонем ки аз чунин финт рақиб шарманда мешавад, аммо на ҳама ба дағалии рақиб ин гуна ҷавоб медиҳанд. ин мисол Диего Коста баъди он ки аз Рамос як зарбаи хело ҳам нофорам хӯрд, зидди Серхио финт нишон надод. дар лаҳзаи баъдии бозӣ ӯ гӯё нохост бо пояш гардани Рамосро зер кард. Месси ва Роналду дер боз бо ҳам рақобат мекунанд ва ҳарду хело хуб медонанд ки қасдгирӣ чист. моҳи апрели соли 2017 Барселона дар Сантьяго Бернабеу бо шарофати голи Месси дар охирон дақиқаи бозӣ ғалабаро ба даст овард. мухлисони Реал он лаҳзаро хуб дар ёд доранд, хусусан вақте ки Месси футболкаашро кашида нишон дод ки шоҳи футбол кист. футболбозони дастаи шона аз ҷумла Роналду хело ғамгин шуданд, аммо аллакай дар Эл Классикои навбатӣ Роналду қасдашро ситонд. дар дақиқаи 80 бозии Суперҷоми Испания Роналду Реалро ба пеш баровард ва амали Мессиро фаромӯш накарда футболкаашро кашид ва ба мухлисон нишон дод. умуман Роналду ягон вақт амалҳои дағали рақибонро нисбати ӯ ва ё дастааш беҷавоб намегузорад. ба фикрам дар ёд доред ки чӣ тавр дар бозии Атлетико ва Ювентус вақте дастаи Мадриди 2-0 ғалаба карда буд, Симеоне ба тарафи мухлисон амали начандон хуб кард. ба Роналду ин чиз сахт расид ва дар бозии ҷавобӣ ӯ 3 гол зад. ҳамлагари Португалӣ баъд аз ин айнан амали Симеонеро ба тарафи худи ӯ такрор кард. медонед ки мо кадом амалро аз шумо дидан мехоҳем? бале, як лайки калон зери ин видео. ҳамчунин метавонед ба канал обуна шавед. ташаккур. ҳамлагарон ҳамеша дӯст медоранд ки ҳангоми пеналти аз дарвозабонҳои ҳавобаланд қасд гиранд. мо намедонем ки Роман Вайденфеллер ба Марио Балотелли пеш аз пеналти чӣ гуфт, аммо ҳамлагари италиявӣ хело хуб онро иҷро карда ба дарвозабон ишора кард ки камтар даҳонашро кушояд.
ба ҳамин монанд Ҷулио Сезар хост ба Ибрагимович пеш аз пеналти заданаш таъсир кунад. дарвозабон ҳатто хандида забонашро нишон дод, аммо ин ба Златан ягон халал нарасонид ва аз ин лаҳза гол зад ва ба Сезар гуфт ки камтар гап занад. аз ҳама қасдгирии дарози худро Ибрагимович 4 сол интизор шудааст. соли 2006 Марко Матераци Златанро зад ва ӯ ҷароҳат бардошт. баъди 3 сол Златан ба Барса рафт ва ба Матераци вон намехӯрд, аммо ҳамаш соли 2002 тағйир ёфт, вақте Ибра ба Италия баргашт. дар аввалин бозӣ зидди Интер Ибра чунон дағалона Матерациро зад ки ӯро рост ба беморхона равон карданд. ба саволи футболбозони Интер ки чаро ӯ Матерациро чунин дағалона зад, Златан чунин ҷавоб дод: ман ин лаҳзаро 4 сол интизор будам. ташаккури зиёд барои тамошои ин барнома ва фаъол буданатон. мо хеле хурсандем ки маҳз шумо тамошобини ин канал ҳастед. хайр, боз пагоҳ во мехӯрем.